салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мо дирӯз ду бародара дар роҳ дидем Халилҷон ва Ҷаҳонгир аз вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд омаданд. Мо инҳоро камакак пайгирӣ мекардем дар ҳамин платформаи TikTok. Тамоми ноҳияҳоро бо 0 сомонӣ мехоҳед проект доред 0 сомонӣ чағ заданд. Имрӯз дар Водии Зарафшон дар шаҳру деҳоти Панҷакен қарор доранд. Ман аз шумо албатта хоҳиш мекунам, ки ҳаминҳоро ба бегонагӣ натарошед. Агар ягон хизмат буд, ягон меҳмондорӣ буд, ҳатман дасти худро дароз кунед, ки дар ҷойҳои худамон азият накашанд, бегонагӣ накашанд, машаққат накашанд. Ва ман як чизро мехостам гӯям, ки ман аҳсану офарин мехондам ба чунин ҷавонон, ки ман ҳамун ваёшона тамошо мекунам бе ягон дашном, бе ягон ҳақорат, бо одобу бо маданияти баланди тоҷикӣ сайру саёҳат мекунанд, бачаҳои безарар ҳастанд. Ва ман ногуфта намонам, ки барое ки корҳои ҳаминҳоро мекардаги одамҳо ҷасорат дар кор, матонат дар кор, шуҷоат дар кор, ғайрат дар кор, устуворӣ дар кор, ҳамаша ман дар ҳаминҳо муҷассам дида истодам. Бояд ки мо коре кунем, ки роҳафтода нашаванд. Ана мехоҳед блогероне, ки як сайру саёҳат мекунанд, як манфиат ба ин давлату миллат мебиёранд ба воситаи оне, ки ба воситаи наворҳои инҳо сайёҳони хориҷӣ шояд аз ҳамсоя деҳаҳо барои тамошои ватани мо мебиёянд. Аллакай ҳамин наворҳо мусоидат ки мекунад. Зиндаву саломат бошед бачаҳо, кам нашаведтон. Чӣ нақшаҳо дар оянда доредтон? То куҷо? Боха тарафҳои Душанбе, он тарафаш бониқ мешавад. То роҳафтода шуданд. Зинда бошед. Мо худохоҳад мардуми кулли тоҷику тоҷикзабон ва тоҷикистониёни кулли ҷаҳон ҳаракат мекунем, ки чунин ҷавонони ба ғайрат роҳафтода нашаванд ва давом диҳанд. аз сабаби оне ки самти кору фаъолияти мо низ дар сомонаи YouTube ана ҳамин гуна ки аст, мо дарк мекунем. Мегӯянд, ки қадри зар заргар бидонад, қадри зарро заршинос. Ин чиз аллакай албатта машаққат дорад, заҳмат дорад, меҳнат дорад, роҳафтодагӣ дорад, хастагӣ дорад, ташнагӣ дорад, гушнагӣ дорад. ҳама ҳамин чизро убур кардаву имрӯз бо великҳо омадаанд ба Водии Зарафшон. бовар кунед, ин кори шӯхиву бозӣ нест. Якҷаҳон ташаккур бачаҳои азиз, хуш омадедтон ба Водии Зарафшон. Зинда бошедтон. мо албатта рақамҳоро гирифтем, чӣ хизмате ки бошад аз дастамон биёяд иҷро мекунем. Ва дар зери комментария як дуои нек кунедтон, ки ҳамино роҳафтода нашаванд. нақша доранд ба деҳаи Панҷрӯд ба зодгоҳи устод Абу Абдуллои Рӯдакӣ бароянд, ба деҳаи Мазори Шариф ба зодгоҳи устод Лоиқ Шералӣ бароянд, баъдан шаҳри бостонии Панҷакен, Сараз, Панҷакенти Қадим. ва мо тавсия кардем ба ҷониби Ҳафткӯл. Намедонам, агар қуввату зӯру тавонашон расид, мебароянд ҷониби Ҳафткӯл. ҳатман боз биёед ба Водии Зарафшон. муваффақияту музаффарият, саодатмандиву сарбаландӣ, дастдарозиву рӯйсурхӣ ҳама вақт насибатон. роҳафтода намешед. ҳама вақт Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошед. Кам нашавед. баракаёбедтон.